модари тоҷик ҳамин секунд соат мондагӣ буд ки дар спецприён таваллуд кунад. имрӯз модари тоҷик аз пишти чӣ? Аз пишти 4 та оқи падаре ба гуфтешон ин қаксун доранд ҷанг диҷо дар тарафи Казан уҷа дар байни 1 моҳ 3 та нохушӣ карданд. Чандин модарҳо бародаро дар спецприёманд. Ай пишти 4 та оқи падар. Аввал бахшиши зиёд мепурсам. Некашесе 4 та оқи падар модар қариб дар спецприём таваллуд кунад. Модарро бурдан балниса таваллуд кард, баъд 2 рӯз бо модарро овардан спецприём маҳкам карданд, бо кӯдак дар балнисаи тозира. Аллоҳи меҳрубон агар лоиқи ҳидоят бошем ҳар яки моро ҳидоят кунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Аввал созен хубани худо худованд ҳар ки ҷое бошен хуб бошен. Аввал Аллоҳ меҳрубон тамоми мардуми муҳоҷир ки дар тамоми дунё ҳастен, Аллоҳи меҳрубон ҳамата сабр бита. Видеое ки аввал дамондум бародарои тоҷика зада корча хати киштестан якдигара мегӯянд ки оқибати мастӣ пастия. Бародари азиз, аввал як сухан мекунам. Барои ана ҳамин видео ай ҳамин рӯз иқдоми нав гирифтем. Сари ҳар як видео як подписчик ма 100 сомонӣ барои лайк мондан. Бародари азиз, ба ҳамин хотир чӣ қадар метавонед лайк монен, ҳамон қадар шанси бридан дорен. Ҳар касе ки ҳамин видеода лайк мемона, ҳамин видеоро падилиса мекунад, дар историёш мемона. Бародари азиз, чи дар имо, чи дар WhatsApp, чи сайт мемона. Бародари азиз, 100 сомон сари ҳамин видео. Бо болои бародари ахира 3 мошин видео кардагиём, рекламаи 3 мошинай сари ҳар як мошине ки савдо мешавад 100 сомони дига. Бародари азиз, ба ҳамин хотир бародари азиз, падешка шумо фақат чӣ бародари азиз, лайк монед, видеоро падилиса кунед, дар комментариё чӣ фикр ақидаи доред ки чӣ гапай, масалан шояд ҳамин масъалаҳо гап мезанем. Аллоҳ шоҳиде ку Аллоҳи меҳрубон шоҳиде бовар ки имрӯз изо мекаше ки дига ҳамин бовар ганга ҳамин блогери тоҷика тамошо кунед ё ки ютуб тоҷика тамошо кунед. Як чизо мекунад. Якума ин масъала. Ди масъала бародари азиз хоҳиш мекунам аз тамоми мардуми муҳоҷир ҳамин мара хуб гӯш кунед ҳамин видеора. Бениҳоят видеои муҳим аст. Бениҳоят видео муҳим аст бародари азиз. Бовар кун дига на нанг мондага дар баъзеҳо на номус. Имрӯз тоҷика корча қад зада киштестай. Имрӯз тоҷика ба корча зада киштестай. Айсоби чи? Айсоби алкашӣ, айсоби алтрипиён шидан дар туй хестан якдигар и группа айси группа корча шапак бади туй. Ина дар шаҳри Казан дар байни 1 моҳ 3 приключения. Якум приключения таксиё қати местниёи ҳамҷа ҷанг мешаванд. Диҳимшан бо як ҷанги дига. Ина сеюмиш ҷанги калон дар туй. Тамоми мардуми Казан ба по хестаган против мигрант ки видеообращение да Путин кардан ки сир кунен тоҷикора полни мигранта сир кунен дига. И чӣ гапа рӯз мо наметиҳанд мега. Охи дарам баъзе оқи падаре ки 4 та сума дар ҳамин шаҳри раста ёфтагин ку беномусо бенанг оқи падарен ку 4 та сума ёфтен дига фруктон боло. Дига намедонен кием ба хитона. 4 та магазин дорен, 4 та ягон бизнес дорен, 4 та сум ёфтен ку ба машина мегирен. Ранги ҳам ришои кунтагини хеле борикак мемонен ку мои сартона боло мекунен, ба машинам дароша ҳуй мекунен, ба музика рақс мекунен, девнагарӣ далбаёбӣ мекунен, дар интернето бо мегзорен. Охи давлати ягон давлати бегона рафтӣ ҳамин биҷиқ кунак таву кор ку меҳнат ку биё ба ватани худат. Наход дачиву мо бенанг беномус бошем ки ин қадар бенанг беномус бошем ки мерем да як давлат дига девнагарию чи ай пишти ту 4 та оқи падар имрӯз модари тоҷик дар спецприём қариб таваллуд кунад. Да чиво то рӯзи таваллуд кардани модара дар рӯи спецприём модара маҳкам кардан шикам дам дарди кӯдакш мезана модара баъд скори ба я азоб узкай то балниса бурдан модар дар балниса таваллуд кард. Баъди 2 рӯз бо модар оварда дар спецприём маҳкам кардан кӯдак дар балниса дар шаҳри Казан. Ина оқи падарои ҷанг мекунен сум дорен зури фаҳмидам зуритона ку оқи падаро брен рӯз модарро айдуни спецприём брорен бародарро брен рӯз брорен оқи падаро шумо сум дорен ҷанг мекунен мегрезен мери кунтона мешин баҷо мешин неки оно қадар камбағал оно қадар бечора страдат мекунад даруни чи даруни спецприём. Аллоҳ хор залил кунад оқи падарора ки ман ҳайронтон мешам ки субҳаналлоҳи меҳрубон ки имрӯз ҳамин крокс тӯҳмат дар ҳаққи мо мардуми тоҷик бас набуд ки бо имрӯз мехезем девнагарӣ мекунем. Дар Москваш ҳам ҳар рӯз ҷанги тоҷик ба тоҷик бар дига миллат.
ина дар Казан уже полный халқ хесте против тоҷик мегиранд, мега чикеста митинг кардестан ки бурони дафшон кунед. аллоҳ хор залилтон куна. бо мегӯм шуморо муҳоҷир нестен, ҳами оқипадори ҳами ки ҳами проблемаҳоро саздабад мекунед ку шумо оқипадар муҳоҷирен, шумо муҳоҷир нестен. ин минава шуморо муҳоҷир ҳисоб намекунед. 4 сума ёфтен ку уже фуктон боло меша, гапзанитон дига меша, ё ки граждани ҳамҷоя тагин уже қонун навуш хади гражданиёнам уже депортация кардистан. хубтон кунан оқипадарои ки ҳами кора кардистен, ай пишти граждани паридестен, хубтон кардан. Анаки депортина сар кунан гражданиё ки ай Тоҷикистон, Ӯзбекистон дига даҳаро ки гражданин дорем гуфта катагӣ мекарден, ҳозир шуморо депорта сар кардан қонун навуш хади. аллоҳ хор залил куна ки бовар кун занг задиян ай Казан ай дуруни спецприём ки занҳо модарҳо занг задиян ай дуруни спецприём ки ам хеле проблема шудагиай. аллоҳи меҳрубон, аввал ки аллоҳи меҳрубон лоиқи ҳидоят бошем, ҳар яки моро ҳидоят кунад. худованд тамоми мардуми муҳоҷира сабр бита. аллоҳи меҳрубон соқ рафтен саломат ба дасти пир балави ханда ба назди падар модар биёен. ҳамата барори кор насиб худованди меҳрубон. бародар ази хабарои хуби хуб мошин мемонам хундаи санъатаи беҳтарини фули фул ша. бародари азиз 135,000 сомон сиёҳиш то Тоҷикистон меша ба растамошка ба ҳамаш. хундаи дигари ай Корея бародари Владивосток раси. бародари азиз 109,000 сомон то Тоҷикистон ба растамочкаш. кадоми харидор боша баъди ин мошин ҳамаи мошинро мемонам тамошо кунем. бародари азиз аллоҳ ёр мададгоратон бошад. боз мегум нокта намона ки барои лайки шумо бародари азиз 100 сомон кажди видеои сипас мешавад. прямой эфир мекунем, 100 сомонӣ мегзаронем. аллоҳ ёр мададгоратон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. салому алайкум бародари азиз. хундаи санъатаи 2016 бародари азиз лимитед шай, фули фул шай. бародари азиз болош панорама дора, бо мегум бародари задни камера дора, сидени охлажден дора. холос дигар чизе ки ҳами хундаи санъато дора бародари азиз ҳами мошин дора. кадоме ки харидор бошад ба растамочка ба ҳамаш то Тоҷикистона 135,000 дар WhatsApp муроҷиат кунед. аллоҳ ёр мададгоратон. азиз мошини хундаи санъатро мемонам ки айни ҳол дар Владивостока тарафи Тоҷикистон роиш мекунанд. ишам тамошо кунед бародари азиз 109,000 то Тоҷикистон ба ҳама ба растамочка ба ҳамаш сураташро тамошо кунед бародари азиз. ин мошин бародари азиз хундаи санъатаи ҳаматон медонем бародари азиз айни ҳол дар Владивостока иншоалло чини 10 рӯз дар Тоҷикистон меша бародари азиз. то Тоҷикистон ба растамочка ба ҳамаш бародари азиз 109,000 сомон мешавад. кадоме ки харидор бошад бародари азиз дар номраи рӯи экран WhatsApp ҳастай. муроҷиат кунед бародари азиз дар WhatsApp. иншоалло ки мо ба шумо ҳамаша ответ метаҳем бародари азиз. беҳтарин мошина пешакӣ мекунем ки фақат танҳо дар ҳамун тарафҳои Европа гаштаги тамом. касе харидор бошад дар WhatsApp муроҷиат кунед. аллоҳ ёр мададгоратон.